Саволи дигар. Меган дар масҷид гапи дунё бугӯй 40 сола ибодатут барҳам меравад. Оё ҳамин ҳадис саҳеҳ аст? Не, саҳеҳ нест. Ин ҳадис ҳадиси мавзӯъ. Яъне як ин ҳадис нест, бародари азиз, ки вақте ки меган дар масҷид агар гапи дунё бугӯй, хулас 40 сола ибодатут аз байн меравад. Лекин шумо як чиза донед, ки вақте масҷид меган, мурод аз масҷид маънои масҷид чиай? Масҷид як ҷои саҷдагоҳ, яъне унҷа Аллоҳи якторо бояд ибодат кунем. Паямбармон гуфтанд беҳтарин порчаи рӯи замин масҷид ва масҷида хонаи Худо гуфтанд, хонаи Аллоҳ гуфтанд. Аз ин лиҳоз вақте ки масҷид ки даромадем, қоидаи масҷид ҳаминай, ки мо ё ба зикр машғул мешем, ё ба намоз хондан машғул мешем. Бибинен, ё ба зикр, ё ба намоз хондан, ё ба Қуръон хондан. Яъне он амалҳое ки бояд дар даруни масҷид анҷом биёбад, ана ҳамин аст, бародари азиз. Унҷо ҷои гапи дунё нест. Унҷо намешавад ки мо бо якдигар масъалаҳои мисол ҳаётиву бизнесмонаву ё дигар масъалаҳоро дар дохили масҷид суҳбат кунем. Барои ҳамин яъне инсон дар даруни масҷид вақте гапи дунё мегӯяд, вай гунаҳгор мешавад. Дар замонҳои ҳазрати Умар мегӯяд, кадом нафаре мегӯяд дар охири саф нишастагиу гап мезад. Ҳазрати Умар мегӯяд, пурсид ки шумо аз куҷоен? Гуфтанд мо аз Тоифем. Гуфтанд ҳамин меҳмон будантон пеши роҳ ма гирифт, ва илло шумо гуфт дар даруни масҷиди паямбару ба сухани дунё машғул мешин. Чунон гуфт мақсад лату кӯбтон мекардам ки овозтон ҳамин Мадинаро фаро мегирифт. Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, шумо дар дохили масҷид ҳама вақт ба зикр, ба тавбаву надомат, ба намоз хондан, ба Қуръон хондан. Ҳоли бисёри одаморо мерем масҷидҳоро дидем, ки қадар масҷидҳо банд буданд. Имрӯз масҷид кушода шидан то ҷои як шукргузорӣ, то ҷои як дуое ки Худоё ҳамин масҷидҳо дигар мақсад баста нашаванд. Чӣ мешавад? Меравад телефонша ҳӯй кардагӣ дар даруни масҷидай Ютуб тамошо дорад, Фейсбук тамошо дорад. Дар даруни масҷидай рафиқ шуда нависондаву партофтестай суҳбат доранд, чақчақ доранд. Бародари азиз, охир дохили масҷидай ӯ ибодатҳои мекардагит ҳеҷ савобу аҷр надорад. Ту барои чӣ омадӣ масҷид? Ҷаноби Имом Ҳоким дар мустадракаш исноди ин ҳадиса ҳасан мега, ай ҳазрати Анас оварданд. Паямбар гуфтааст: яъти ала носи замонун юҳаллақуна фи масоҷидиҳим ва лайса ҳаммуҳум илла дунё ва лайса лиллаҳи фиҳим ҳоҷа фала туҷолисуҳум. Паямбар мегӯяд замоне бар болои ҳамин уммати ман меяд, ки дар масҷид медуроянд, гуфту ҳалқа ҳалқа мешавану баъд чақчақи дунёӣ сар мешавад. Бубинед, ҳазрат чӣ гуфтанд? Гуфтанд ки ана нест, гуфтанд дар инҳо ягон ғаме, нест дар инҳо ягон тарсе, магар гуфтанд инҳо фақат ҳушу гӯшон барои дунёшон ҳаст. Барои ҳамин ҳатто гуфт ва лиллаҳи фиҳим ҳоҷа. Ин нафарҳое ки дар даруни масҷид аз дунё суҳбат мекунанд, Аллоҳ ба ино ҳоҷат надорад. Мақсад ино бошанд набошанд, барои Аллоҳи меҳрубон ҳеҷ ҳоҷате нест. Хо дар даруни масҷиди, хо дар беруни, бо ин кирдорот пеши Аллоҳи меҳрубон ягон подошу савобу аҷр намегирӣ, балки гунаҳгор мешавӣ. Ҳатто паёмбар фала туҷолисуҳум, шумо ёфтен ҳамин ҳалқаро диден, ҳеҷ вақт рафта дар онҳо нашинен ки Худо ба ин гурӯҳ ҳоҷат надорад. Яъне ба ибодати инҳо дигар ниёз надорад. ва ибодати инҳо пеши Худо маълум аст, ки барои чӣ аст. Барои ҳамин, бародарои азиз ва гиромӣ, қоидаҳои масҷида бидонем. Вақте масҷид мерен, чӣ қадр риоя кунем бо либосҳои олуфтаву тозатон, худотона хушбӯ кунен. Даромаден ба бисмиллоҳи раҳмони раҳим, аллоҳумма афтаҳ ли абвоби раҳматик, худоё и дарҳои раҳмата доим болои мо кушода нигаҳдор. Даромадӣ таҳияи масҷида, вақтш бошад таҳияи масҷид бихон, бишин, Қуръон мехонӣ, қуръонхон бошӣ, Қуръон бихон. Агар қуръонхон нестӣ, як тасбиҳака бигир то мақсад оғози намоза 1000 борай, 2000 борай субҳоналлоҳ, алҳамдулиллоҳ, аллоҳу акбар, ла илаҳа иллаллоҳ, ҳасбияллоҳ. Бин, инҳоро бугӯ. Даруни масҷид иборат аз ҳамин бошад. Вақте рафтӣ ба телефонбозиву баъд вақте рафтӣ ба гапи дунё ба ин машғул шидӣ, дар қадамот ҳеҷ вақт на аҷр мегирӣ ва на ӯ ибодати ту да гуфт Аллоҳ ҳоҷат надорад дигар. Хуб, молидани равған дар сар рӯи рӯзара мешиканад ё не? Яъне баъзе, намедонам, хоҳарҳо бошанд, савол карданд, ки агар мо рӯғани бодом ҳаст ё дигар кремҳо ҳастанд, вақте рӯза дорем ҳамонро дар рӯйҳомон мешакем, дастҳомонда, поҳомонда, мақсад мӯҳои сармона равған мекунем, инҳо ба рӯза ягон зиён надорад. Ҳазрати Оишаи модармон дар Рамазон мақсад ҳамеша чашмҳоша сурма мекард. Барои ҳамин, модаро, хоҳарои азиз, дар Рамазонам шумо худотона зинат битен, чашмотона сурма кунен, усма бикашен. Агар ҳар як навъҳои кремҳое ки ҳаст барои мисол пӯсти шумо, барои мисол бигем ки фоидаи, яъне рӯи шумо ё мӯи шумо ҳар чӣ бошад, аз ино истеъмол карданаш ба рӯзаи шумо ягон зиён ва зарар надорад. Кит ҳалол аст ё наҳанг? Ҳамун наҳанг китай, ҳамун китҳои калон калоне ки ҳаст, ҳамира наҳанг мегӯям. Бародари азиз, ман барои шумо пештар гуфта будам, ки ҳамаи навъи моҳӣ ҳалолай, ҳатто мормоҳиам. Мормоҳӣ гуфтам, ки мардуми тоҷики мо ҳамун моҳиҳое ки калоршон ранги морай, мормоҳӣ мегӯянд. Ӯ море ки дар даруни об мегардад, ӯ ҳаромай, ӯ морай, ӯ моҳӣ нест. Мақсади мо аз моҳӣ гап рафтистай. Агар мормоҳие ки хилас моҳӣ бошад, яъне иҷозатай. Агар моҳӣ бошад, яъне бигем аз ҳамун навъи моҳӣ ба ҳисоб равад. Лекин кита моҳӣ аст, хо акула бошад, хо делфин бошад. Яъне ҳатто моҳиҳое ҳастанд, ки дидем, ки ҳатто одаморо шикор мекунанд. Модоми моҳӣ ки ҳаст, ӯра хӯрданаш ҳалоле, хо кит, хо наҳанг, ба гуфти худон ҳар чӣ бошад ҳалола. Барои талаби борон ё гирифтани офтоб моҳтоб чӣ намозҳо ҳастанд? Мегӯяд, вақте ки офтоба мегиранд, вақте, яъне гӯем, моҳтоба мегиранд, оё ҳамино чӣ хел намозҳо доранд? Бародарои азиз, мо фасле дорем дар мухтасармон, фасл фи салоти лкусуф валхусуф валистисқо, яъне намози дар ҳолати офтоб, барои офтоба гирифтан чӣ хел намоз хондан дар кор, барои вақте моҳтоба мегиранд, моҳ, яъне офтоб гирифта мешавад, моҳтоб гирифта мешавад, ва вақте ки борон намешавад. Дар ҳамин ҳолатҳо мақсад мо бояд чӣ кор кунем? Мегӯяд, ки индал кусуф, кусуфаш ҳамон вақте ки офтоб аз назди Аллоҳ гирифта мешавад. Индал кусуф юсалли имому лҷумъа биннос ракъатайн нафлан мухфиян мутаввилан қироатуҳу фиҳимо сумма ядъу ҳатта таҷаллия шамс ва ин лам яҳзур саллу фуродо кал хусуф. Гуфтам вақте ки агар дидем ки офтоба гирифт Аллоҳи меҳрубон, шумо мегӯяд дарҳол бо ҳамроҳии имомҳое ки дар масҷидҳо, яъне имоми ҷумъа мегем, шумо ду ракат намоз мехонед, ду ракат намози нофила ният мекунед ва ин намозҳоро мақсад қироати дароз мекунему, хеле ки дар ҳадиси паямбармон омадааст, қироатҳои дароз мекунем, вале ҷаҳр намекунем, яъне ду ракат намози хуфия, ранги ду ракат суннати бомдод дорӣ мехонему, не ки мақсади мо, нияти мо барои озод шидани офтобай. Мегӯяд дароз хонен ва дар ин ду ракат мегӯяд қироатотонро дароз кунед. Баъд аз он мегӯяд вақте намоза буд карден дуо кунед то замоне ки офтоб кушода нашавад, мақсад дуотонро тарк накунед. Агар ба шарти мегӯяд имоми ҷумъа, яъне имом агар ҳозир нашид, инҷода метавонед ки ҳар кас ду ракат худшон намози алоҳида хонанд ва баъд аз он дуо кунанд ки Худои меҳрубон халас ин неъмате ки болои сари мо ҳасту и барои беҳбудии зиндагии мо ҳаст, Худоё ира раҳо ка гуфта дуо мекунем. Гӯ кал хусуф, мисли моҳтоб. Моҳтобам гирифтанда дар офтоб ҷамоат мехонанд. Агар имом ки набошад, бад танҳоӣ мехонанд, лекин дар моҳтоб ҳар кас алоҳида алоҳида ду ракат мехонану Аллоҳи меҳрубона дуо мекунанд. Ва вал истисқо дуоун ва истиғфор мустақбилан ва ин саллу фуродо ҷоза. Ана ки борои мухтасар мегӯяд ки борон мега агар нашид, шумо метавонед дуо кунед ва талаби мағфират кунед, лекин агар намозам ки ҳар кас алоҳида алоҳида барои хотири борон хонаду аз Аллоҳи меҳрубон дуо ҳам ки кунад, ин ҳам дурусте. Пас бародарони азиз, вақте ки мебинем офтоб гирифта мешавад, бояд мувофиқи фармуда имоме пеш медарояд, ду ракат намоза, намози нофила ният мекунем ва ҷаҳр намекунем, яъне имом қироати баланд намекунад ва рукъатҳои дароз, рукӯъҳои дароз, саҷдаҳои дароз. Вақте ки тамом кардем то офтоб раҳо шиданша бояд дуо кунем. Вақте имом набошад ки бо мардум ҷамоат кунанд, пас ҳар кас мегӯяд танҳогузор мешавад ва ҳамчунон дар намози дар моҳтоба гирифтан ана инҷода ҷамоат несту танҳогузорӣ аст. Дар боронам ҳамин аст. Агар дар борон намозам нахонад, лекин дуову талаби мағфиратам ки кунад, инаш ҳам дурустай. Бародарои азиз, баъзеҳо мегӯянд ки офтоба ба хотири вафоти ҳазрати Иброҳим гирифт, баъзеҳо гуфтанд не, ба хотири вафоти паямбармон гирифт. Не, инҳо ба ҳамун вақтҳо мувофиқ омаданд, мутобиқ омаданд, лекин тамоми муфассирину тамоми уламо бар инанд ки ин аз қудратҳои илоҳиянд, то мардум донанд ки Парвардигор ин қадар қудрате дорад ки офтоба мегирад, дигар мо шумо дидаш наметонем, ё моҳтоба мегирад, мо дигар дидаш наметонем. Яъне Худо ба ин қудрат дорад, Аллоҳ қудратҳоша нишон медиҳад. Ира ба хотири касе Аллоҳи меҳрубон ин офтоба мақсад нагирифт, балки қудрати худша нишон дод ки ман ин қудрата дорам. Агар мусофир пеш дарояд, мардуми муқим чӣ кор кунад? Агар ба шарте ки мусофир пеш даромад, ман дар бораи муқимаш гуфта будам ки вақте агар мерен имоми ҳам маҳалла пеш даромад, мусофирҳо ҳам намозҳоро бояд пурра хонанд. Агарчанде ки дар гардана ду раката ай пушти имоми ҳамун деҳаву ҳамун минтақа ки мехонӣ намозта пурра хон. Лекин модоми мусофир пеш дуромад, мардумҳое ки мисол аллакай таҳҷоиам бигӯен, мардумиам маҳаллаанд, яъне оно мусофир нестанд. Вақте имом салом дод, мусофир ду ракат хон салом дод, оно салом наметанд, оно мехезанд, ду ракати дигарша хучон мехонанд. Яъне агар дар намози пешин пеш дуромад, дар ин ҳолат чӣ кор мекунанд? Ду ракат салом дод мусофир, ӯ муқимҳо бигем айҷошон баланд мешаванд ва салом наметанд, ду ракати дигарро мехонанд. Яъне дар гардани онҳо намоз бояд пурра хонда шавад. Гуфтанд ҳаштуми моҳи раҷаб ба касе рӯза бигирад, 8 дари ҷаннат кушода мешавад ва ҳар шаб бояд ки дар моҳи раҷаб 20 ракат намоз баъди хуфтан хонда шавад. Ман як бигем чанд дақиқае барои шумо дар боби намози рӯзаи раҷаб гап зада будум. Инҷа бародаро гуфтанд ки мо аз баъзе домулаҳо шунидем ки ҳаштуми моҳи раҷаб ба касе рӯза мегирад, 8 дари ҷаннат кушода мешавад ва ҳар шаб баъди хуфтан 20 ракат намоз ранги таровеҳворӣ бихонед. Не, ино ягон асл надорам бародари азиз. Ин чизҳоро касе гуфтааст, хай агар ягон китобҳои форсӣ хондааст, хилас ҳамун ягон гуфтам ку охи ҳамун баъзе китобҳои форсии мода дар ҳамин бобҳо бисёр тарғибу ташвиқи бисёр карданд, лекин ҳеҷ кадомаш асл надорад. Барои ҳамин моҳи раҷаб шумо дар ҳамун лаҳзое ки ман гап задам, шумо онро гӯш кунед, хитон баъд хулосатонро мебаронед. Гуфтанд ки як мурдаро ду бор ҷаноза кардан иҷозатай, яъне ду бор ҷаноза наомадай, магар ҷанозаи такрорӣ ва такрорӣ фақат барои паямбармон буд ки ҳар нафар меомад, мақсад болои ӯ ҷаноза мехонду мерафт, зеро ҳазрат худаш имом буданд, барои ӯ касе имом шида наметавонад. Вале барои ҷанозаҳои мо ва шумо як бор ҷаноза кифоят мекунад, зарурат надорад ки бо ӯра ду бору се бор ҷаноза кунад. Ин бештар баъзе бародарои мо вақте ки дар мулкҳои ғарибӣ аз дунё мегзаранд, ҳамун ҷо ҳам бародароро худо раҳмат кунаву мағфиратшон кунаву аллоҳ ҳифзшон куна, ҳамуно ҳам дар ҳамун ҷо бечоро мешӯванд, кафан мекунанд, ҷаноза мекунанд, равон мекунанд. Барои ҳамин ҳамун шустагии ҳамуно вақте ки як нафар меояву шоҳидӣ метад ки мақсад мурдатона шустем, кафан кардем, ҷаноза кардем, мо метавонем ки рост гирифта қабристон барем. Зарурати дигар ай саршустан, кафан кардан, ҷаноза кардан дигар зарурат надорад. Лекин дили ин мардум ки қарор намегирад, баъд ҳамин корро мекунанд. Вақте ин корро аз пеши худтон карден, баъд нисбат ба мақсад шариат натен, яъне бигӯ дилам қарор нагирифт, нагӯ ки мисол иҷозатай. Барои ҳамин иҷозат нест. Яъне як бор ҷаноза агар аз ҳамун ҷавоб ки хонда бошанд кифоят мекунад, ё дар ҳамин ҷам агар ҷое дар ҷанозаша хонда бошанд, шарт нест ки бо мисол ай сари нав ё болои қабрашда бирем ай сари нав ҷаноза кунем, зарурат надорад.